ассалому алайкум тамошобинони азиз, тамошобинони канали мо. мебинем дар иҷа ин навори мо аз нимуш ай тоҷикистонай, нимуш ай россия меша. дар иҷа чӣ хеле ки дидаистен амин гов, гӯспанду, гӯсалав, бузғолав ҳамаша девона кадестай. иҷа мо омадагем хонаи амаҷонумда. чӣ хел мебинем ма рости гап ами кӯдаким бисёр вақт бисёрш дар ҳамин хонаи амам гузаштагиай. вақтои каникулои семоҳа мешед фақат ма бисёр вақт ҳаминҷа меистодам. хонашон дар духтарои амам бисёр буданд. барам нағз медидам, меомадам, майда будам. кадишон ҳар ҷо мебурдам, ма ҳар тараф ҳоли ҳаминҷа дар пеши амам шидагӣ будем. гап када неки амин пешам омада намемона. биё аяҷон биё мега гов гӯспандои наи бузғолачора мега бин тамошо гуфта ма биромадам то гуфтагиша накни аи халос намешида. омадам барамқа ҳам навор кардам ҳам корои кӯдака хостам ки навор кунам. хай кӯдаке ки дар россия мисол таваллудшудагӣ калон шудагӣ хеле мисол ҳайвонора кам дидагӣ ҳам боша зоопарк да дидагӣ буд. дар иҷа боша ай пеш дидестай дига ҳам хел ҳамаша девона кадестай кӯдакорам ҳайвонорам. ина чӣ хеле ки мебинем нигоҳ кунен аҳвола. инам хел ҳавли амамшон ҳавли калона. ин тараф дар вақт шуда боғ доштанд, боғи калон, боғи бисёр дарахти сел, тут, гелос. вақте ки духтарои амам фаҳмиданд ки мисол ма омадагиам бо кадомш ки наздикай омаданд диданд, шиштем ҳама каса якдигармона дидем, чанд солҳо надидагӣ будем. хай яхелш бо мисол хонаш дуртарак боша ва ё хонаи чун моро таклиф карданд. гуфтанд то мисол моро надида наравед, ҳатман биё хона. гуфта бо мисол уҷа рафтем, хабар гирифтем, бо як шав истодему дар хонаи амам. баъд гашта бо омадем ба хона. хай намихе тамошобино мисол масалан ман хонаи амаи худам фақат фикри кӯдакиём майдакиём ба ёд меорам. инам хел дар иҷа боша аллакай мана ин навор аз россия. амина ма саҳарай мактаб гирифтаму духтур овардам. духтурда запис доштем барои дилша экг кардему аммо барои медосмотр хе худо ба шукр созай нағзай саломатишу ҳамқай ки барои медосмотр дар кор буд. барамо экг кардем ҳам барои мисол футбол да мондагиемша справка дар кор меша ки мисол кӯдак саҳатай метона ки футбол бозӣ куна. амин бечора иҷада тарсид аввал ягон бор накардагиай хел вақти вай ҳаманаи шлангора дид инаи ҳама чизро дид тарсид кӯдаки бечора. баъд духтур ором кард ки мисол натарс қарор бест мисол ки нағз бирояму снимкаи дилаш. ана дар иҷа боша биромадем ай духтур хона рафтестем берун ҳавои нағз афтовак 1-2 ҳафта пеша ин навор монд. муҳаммадҷон боша дар мактаб. муҳаммадҷон камтар дарсош зиёдтар ай аминҷонда. хел барамо амина барвақттар мегирам ҳар рӯз. рафтестем ба тарафи хона иншоаллоҳ ки то охирои навора хай тамошо кунем. ҳамроҳи мо бошен ва тамошобинони азиз ҳама вақт хонаобод бошен, ҳама вақт сиҳат саломат бошен, зинда бошен ва ҳамроҳи мо бошен.
Min peshta ni gok nagal ti amin.